ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, баромад шумо метавонед ки сурат маълум бошад дар рақамҳои WhatsApp экранамода рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дӯстони азиз, дар имза навор чи хона, чи замин, чизе ки мо барои реклама қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба мақсад ки хона ва заминҳои квартираи фурӯшӣ. Хоб, якум эълон аст дӯстони азиз, кирпичи фурӯшӣ аст, кирпичи бо нархи арзон, робот ки ғишти пухта. Хоб, ҳаст дӯстони азиз, хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз территорияи ноҳияи Рӯдакӣ, аз территорияи ноҳияи Ҳамадонӣ, территорияи Хӯросон, ноҳияи Ёвон, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Бохта, шаҳри Ҳисор, шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Рӯдакӣ ва дигар тарафҳо дӯстони азиз, ки хонаҳои арзон. Ва аса якхонага, духонага, сехонага аз территорияи Душанбе, территорияи шаҳри Ваҳдат, территорияи шаҳри Ҳисор, шаҳри Ваҳдат ва шаҳри Бохтарам ҳастанд. Нархҳо сар мешаванд аз 35,000 сомонӣ то нархҳои 850,000 сомон. Нархҳои ҳар гуна. Навори хуб. Курси имрӯза бошад 121 сомону 40 дирҳам. Навор сад маромад рафтем. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстон, срочна бо нархи арзон, срочна. Хона қарор дорад дар, дӯстони азиз, дар ноҳияи Рӯдакӣ мешавад, деҳаи Иттифоқда. Аз Мошинбозор мегӯяд ду остановка мегӯяд боло, яъне ки дӯстони азиз, ин тарафи Корвон наздик мешавад, тарафи шоҳрои Душанбе Бохтар, дӯстони азиз, яъне ки ҳам Душанбе гӯем, ҳам ноҳияи Рӯдакӣ. Официалан тарафи Рӯдакӣ дохил мешавад, ки дар Душанбе наздик. Хоб, ду остановка аз Мошинбозор поён, лаби роҳи Калонда. Хоб, 3 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 хона кардагар, дӯстони азиз, ки обсветчам ҳастад. 3 дар хона бо ремонтиш кати ва 3 дӯстони азиз 3 сотиқ замин кати. Обсветаш ҳастад. ҳуҷҷат дорад, дӯстони азиз. Хона мегӯяд дар баландӣ мегӯяд сохта шудааст. Ҳамаш мақсад ки маҳсулотҳои сохтмониш ҳамаш бо сифати аълокати, яъне тайёр кардагианд. Гай баъзе корош мондагаст, ба дили хитон бухтон мекунен. Дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 280,000 сомонӣ, ки боз муомила дорад. Ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Иттифоқ, аз Мошинбозор остановка боло. 280 бо муомилаи хуб дорад. Срочна. дӯстони азиз, якумаш рақамҳои Вавилон 95 кор мекунад. Дуюмаш рақамҳои Вавилон наша дастӣ, ахираш 56 инашда WhatsApp доранд. Шахсоне ки мехара мегӯяд соҳибуш омада аз пеш бина, маъқул шид, муомила мекунем. Хонаҳо дарошон кушодбок, калидори ошхона, баня, кухниш ҳамаш ҳастад. Ина видеои берунаш ва видеои дурунаш ҳамаш қоида. Берунаш 100% омода, фақат дуруша баъзе корош мода, дӯстони азиз, бо тагиш хеле падвали кушод дорад. Инчунин ҳуҷҷат. Хона ба тарифа ҳаст, нархшда гап нест, нархи арзон. Маромад хона дар баландия мегӯяд, рафта аз пеш бинем, бо хачон муомила кунем. Мегзарем ба дим эълони имрӯза. дӯстони азиз, кирпичи фурӯшӣ ҳастае, ки ғишти фурӯшӣ ҳастае, ки ғишти робот. дӯстони азиз, ҳозир ҳамаша фаҳмода метавонед, аксия кардага ҳастанд бо нархи арзон. дӯстони азиз, даставка ҳам мекунанд, ки даставкаш мақсад ки бо маслиҳат мешавад аз тарафи муштарии харидор. Даставка ба тамоми шаҳри ноҳияи Тоҷикистон даставка доранд. дӯстони азиз, адреси ино шаҳри Ҳисор, ҷамоати шаҳраки Шарора, кӯчаи Карим Девона. дӯстони азиз, аксияи мақсад ки 15 рӯза мегӯяд кардага ҳастем бо нархи арзон. ғиш мегӯяд, вапши сифаташда мегӯяд, гап нест, дӯстони азиз. ҳозир бо размерашам мегӯем. Кирпичи мақсад ки робот. дӯстони азиз, баландиш мегӯяд 6, дӯстони азиз, паҳмиш мегӯяд 12, дӯстони азиз, дарозиш мегӯяд 25. хоб, касе ки мисол то 30,000 мегӯяд мегӯяд 64 дирҳам мегӯяд метием. яъне ки ғишти ҳамин бо робот 64 дирҳам. ин хел арзон. Бо даставкашам мақсад ки кӯмак мекунад, яъне ки даставкашам бо хай маслиҳат мешавад аз тарафи муштарӣ кади бо маслиҳат. дӯстони азиз, ба тамоми шаҳри ноҳияи Тоҷикистон доранд. хоб, дӯстони азиз, ягон савол дошта бошед оиди ҳамин кирпичо, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар шумо фаҳмидан, дар рақамҳошон занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд. ин рақамҳои менеҷершон мондага аст, ғишта мегӯяд, сифаташда мегӯяд, гап нест. бо темборе ки 64 дирҳам нархи арзон, 15 рӯз мегӯяд, аксия ҳастад. айноми кадали мо гап занем, бо ягон чи ба шумо муомила мекунем. маромад, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонед занг занем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ. дӯстони азиз, хоб, дар наздикии Гипразия мегӯяд, кӯчаи Гулпарвар, ноҳияи Фирдавсӣ дохил мешавад. 5 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 4 хона кардагар. дӯстони азиз, ки 2 калидор дорад, 1 ҳаммом дорад, боз оби гарми хунук, термис, пермис ҳам хел чиёд, дӯстони азиз, дорад.
дарахтони мевадиҳанда дорад, гирди хона пол ниход маҳкам аст, бо семинблокати хоб дута ига мегӯяд падвал кардагӣ аст, тандурхона мегӯяд дӯстони азиз дорад. хоб хай наздики хона мегӯяд садик, мактаб, гимназия, магазин ва роҳи калон мегӯяд наздик роҳи нақлиёгард ҳастай. ҷош ҷои наст ва алишам мешавад ба квартира, кати метавонед ки ба квартира вариант пешкаш кунед, алиш мешавад. ва сумаки нархи хона 530 000 сомонӣ аст, бо муомила ва савдои хуб дорад. фақат одамони харидоре ки ҳамехел варианти ба секция алиш мешавад. ҷош ҷои наст, хай бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ 530 000 сомон муомила ва савдои хуб дорад. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ, дуюмаш рақамҳои ҳамин дастӣ. дӯстони азиз, рақамҳои ватсапшо шахсоне ки мехарем марҳамат маълумоти бештарша гиред. ва касоне ки хонаҳои фурӯшӣ дорен, квартира, замин, мошин, ягон техникаҳо компания хоне ки реклама карданд, дар рақамҳои болобуда 20 ватсапда сурат маълумотро ки мо фурӯшда рекламада мегузорем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар кӯчаи Юбилей. дӯстони азиз, 3 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 4 хона кардагӣ аст, мега соҳибшон срочна мегӯяд фурӯшӣ. 4 дар хона, душ мегӯяд дар душа. дӯстони азиз, боз падвал ва мебела мегӯяд дар дурuni хона ҳастай. хоб дӯстони азиз, хеле маълумоти хона камтарак аст, срочна мегӯяд фурӯшӣ. нархи хона 250 000 сомон аст, боз муомила дорад. шаҳри Ҳисор дӯстони азиз, кӯчаи Юбилей. дӯстони азиз, 3 сотиқ замин ва 4 дар хона, хона хай омода медорем, фақат зиндагӣ мекунем. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ, марҳамат занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад ва арзонам мекунам. одамое ки дар навори мо агар хонаи маъқуле ки наёфта бошен ё квартира маъқуле ки наёфта бошен, дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо хонаи заминиё ки ҳавлии фурӯшӣ ки квартираи фурӯшӣ дар кор аст нависем, пешкаштон мекунем. фақат ки хоҳиш ки лайкҳои бепула занед ва силикаи навори моро дар рафиқото силикаша падидсаш кунем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, роҳи Гравза. дӯстони азиз, хоб поёни корвон мешавад. духонага квартира аст, дар панҷум ошина қарор дорад, 52 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва дӯстони азиз, гуфтагӣ аст ки бо тамоми чизе чораш мегӯяд фурӯхта мешавад срочная. нархи квартира 435 000 сомонӣ, боз муомила дорад. хоб шахсоне ки оидим квартира ягон маълумот мехоҳед, ягон маълумоти аниқтар фаҳмидан, дар рақамҳои поёмдашон занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода ва арзонам мекунад. шаҳри Душанбе, роҳи Гравза, поёни корвон, дар кӯчаи Фирдавсӣ. марҳамат, дигар маълумотро худтон гиред. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст дӯстон, срочная қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. дӯстони азиз, дар кӯчаи Истанбул гуфтагӣ аст соҳибшон, ноҳияи ҳамадонӣ, кӯчаи Истанбул. 7 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 5 хона кардагӣ аст, ки хонаи дуошина проекта, не ки коробка дӯстони азиз, бо семенблоку бо газоблокати ҳамхелчокати коробкаи холия дигар сохтмонош нокарда, фақат блош пӯшондагӣ коробка дигар короша худтон мекардаед. хоб дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад, бо нархи 130 000 сомонӣ аст, боз муомила ва савдо дорад. оиди ҳамин хона. агар дӯстони азиз шумо ки мехаред ягон саволо иловагӣ хоҳед агар фаҳмида, ростика маълумоти хона кам аст, дар рақамҳои поёмда занг занед, ба шумо маша фаҳмода метиҳам. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, жилмасҷид. дӯстони азиз, хоб духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад, 38 квадрати метр. дӯстони азиз, дом худаш мегӯяд 4 ошона аст, дар якумаш қарор дорад, кирпични дома. дӯстони азиз, дарун берун. дӯстони азиз, мақсади набу ҳаст чизошон, духонага бо чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад, баъди ремонт мегӯяд, мақсади набу суратош сари роҳ дад. доми 4 ошона дар якумаш қарор дорад, 38 квадрат. хоб бо чизи чораш. нархи квартира дӯстони азиз, 445 000 сомонӣ монд нархи квартира, бо мақсад ки муомила ва савдои хуб дорад. рости гап чанд қаки маълумот чун маълумот гуфтан мо ба шумо расондем. агар ягон саволу иловагӣ дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ, дар рақамҳошон занг занед, ба шумо фаҳмода метавонам, бо нашодшам арзон мекунам. ва бо диққат ва шахсоне ки ҳамхали квартираи фурӯшӣ дорен, ё ки хонаи замин, ё ки замини холӣ, ё ки мошин, ягон техника, компания, ягон чизи дигар, ягон фирма, ягон магазинтон, ягон чизи дигар реклама, ягон асбоб, марҳамат дар рақамҳои болобуда 20 муроҷиат кунед, мо реклама фурӯшда мегузорем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст дӯстон, срочна. хона қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар ҷамоати деҳоти Ҳилолӣ, деҳаи аэропорт, Райсвет. 8 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 3 хона кардага. дӯстони азиз, ки срочная хай намехе дар сурат ҳамаш маълумат. дӯстони азиз,
ҳавлиш мегӯяд дӯстони азиз немхелӣ обуш мегӯяд мегузарад дӯстони азиз хона мегӯяд бо ҳавзи обдор ва дигар чизҳои лозимӣ. Нархи хона 130 000 сомонӣ аст боз муомила дорад. ин дӯстони азиз мақсад ки Хуросон аз роҳи шоҳроҳи Душанбеи Қурған қадр дарунтарак мешавад. Раисфед лаби роҳда наздиктар дӯстони азиз. хоб ягон савол дошта бошед ягон маълумоти иловагӣ марҳамат шумо занг занед ба шумо фаҳмода метавад ва арзон мекунанд. мо барои шумо монтаж мекунем меҳнат мекунем хонаҳои арзона ҷудо карда аз фурӯшоҳандаҳо мегирем. шумо дӯстони азиз лайкотон дариқ надоред лайка занед ва фикрҳои худтон дар комментар нависед. мо чунки дар видеои оянда чӣ хона монем. мегзарем ба нӯҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастед дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар Ламанос дӯстони азиз назди Садиқ дом дӯстони доми Садиқ да. ҳамин хеле маълумот соҳибшон навистиянд. духонага квартира ҳастае ки дар якум мушона қарор дорад 40 квадрати метре. боб сфеи таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термосони азиз хай дигар маълумоташо мегирен. назди домда мегӯяд мақсад Садиқ мактаб ҳама чи ҳаста территорияи домда мегӯяд кушоди хушура мегӯяд дӯстони дар якумаш қарор дорад бо сурати дом ҳастае. хай бо гузошта ки нафаҳмидед шумо занг занед ба шумо фаҳмода метиҳанд. нархи квартира 340 000 сомонӣ аст боз муомила ва савдои хуб дорад. марҳамат шахсоне ки мехаред ягон савол дошта бошед ягон маълумоти иловагӣ марҳамат занг занед. ина рақамоти селе соҳибшон ва дӯстони азиз хоҳиш ки бозам агар такрор шавад барои мо муҳим аст лайка занед. чӣ хона ки дар кори ба шумо нависе пешкаштон мо видеода мекунем. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи лайк сой гуфтага аст соҳибшон лайк сой ноҳияи Ёвон. 15 сотиқ замин дӯстони азиз мақсад замин дорад. временка дорад дӯстони азиз фундаментошам рехтагӣ аст. хай бо дигар маълумоти пурра мегӯяд тариқи телефон документош мегӯяд ҳамаш мегӯяд ҳаст сертификат кардагӣ ҳамаш мегӯяд қоидавӣ деҳаи лойксой дар ноҳияи Ёвон. нархаш 65 000 сомонӣ. хоб ягон савол дошта бошед ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин чизи мо гуфтагӣ марҳамат рақамҳои шумодаги аст занг занед маълумотша пурра карда худтон гиред. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар назди бозори Самоҳ гуфтагӣ аст соҳибшон шаҳри Ҳисор назди бозори Самоҳ. духонага квартира аст ки дар 4 мушона қарор дорад 53 квадрати метре. боб сфеи таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термос ва ремонтҳои замонавӣ люкс кардагӣ дӯстони азиз мақсад ки вапше зури бадай. нархи квартира мегӯяд 410 000 сомонӣ аст боз муомила ва савдо дорад. дар комментария бисёр хоҳиш шуда ки аями сентрои шаҳри Ҳисор яъне ки квартира монем дӯстони азиз баъди шумо дар шаҳри Ҳисор назди бозори Самоҳ бо темболе ки ремонтам зурай ва доми зурай. дӯстони азиз ягон савол дошта бошед ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин квартира фаҳмидан дар рақамҳои поёнда занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба 12 ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон срочная қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Заринкӯҳ дӯстони азиз рӯпарои боғи Алӣ гуфтагӣ аст соҳибшон. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки временкаош рехтагӣ аст ва нархаш мегӯяд 35 000 сомонӣ аст. нархи ахираошо мегӯяд дигар арзон намешавад. маҳаллаи Заринкӯҳ дӯстони азиз дар рӯпарои боғи Алӣ гуфтагӣ аст. охиро нархаш ҳамина илтимос мегӯяд беҳуда занг назанед. шахсоне ки мехаред ягон маълумоти худтон агар фаҳмидан дар рақамҳои поёндашон занг занед. мегзарем ба 13 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухтар шаҳри Қурғонтепа. дӯстони азиз ай вокзал мегӯяд тақрибан мегӯяд то хонара мегӯяд 5 минута мегӯяд роҳ аст як яъне аз бозор аз пеши мақсад сентри шаҳри Бухтар пеши бозорош пеши вокзал то хонара мегӯяд мақсад ки тақрибан 5 минута мегӯяд роҳ аст. хоб 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона ошхона баня кухни ҳама чиз кунад дорад ва инчунин мақсад ки канализатсия ҳам дорад об светош мегӯяд ҳастай мақсад ки обу мақсад ки свет оби хонара мегӯяд намекушанд ҳастай пастяни документош мегӯяд 100% дӯстони азиз. шаҳри Бухтар ай вокзал мегӯяд болотарак аст 2 километр ва маҳаллаи Дӯстӣ. хоб ҳамин хеле маълумото 5 минута мегӯяд роҳ аст. кухни ванна туалет ҳамаш қоидавӣ. нархаш 250 000 сомон 250 та бо савдо дорад. хай бо мо буду ягон савол дошта бошед ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оидаи хона марҳамат занг занед. 250 000 сомон заминаш хай майдак аст срочнай тамос гиред. мегзарем ба 14 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон срочнай қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. дӯстони азиз дар пеши беморхонаи марказӣ дӯстони азиз мега соҳибшо шаҳри Ваҳдат дар сентрша мега соҳибуш. хоб духонага квартира аст дар 4 мушона қарор дорад 58 квадрати метре. шаҳри Ваҳдат дӯстони азиз пеши
сертификатона гиди атрофаш мегад ҳамаш бино мегад беморхона марказӣ мактаб масҷид боғчаи кӯдакона ҳамаш дар пешаш ҳамаи навъ мағозаҳоам ҳаста мегад соҳибшон бо таъмири замонавӣ хеле зобо мегад яъне таъмин аст дӯстони азиз срошна фурӯшӣ обу гарму хунук ҳастай дом худаш мегад 10 ошонай дар чорумаш дӯстони азиз қарор дорад лифтам мегад дорад нархаш мегад 490 сомонӣ ҳастай бо муомила дорад ин хеле маълумот касе ки хона замин квартира чизе ки дорад фаройкан рекламада дӯстони азиз мемонем ва ин буд навори имзои мо то видеои оянда